аҷибтарин расме ки ман дар кишварам дидам, яъне ба ҳайси тоҷик, ман ба яке аз шаҳрҳои кӯҳистонӣ рафтам, бифармоед. ки дар назди дарёи Зарафшон аст. Зарафшон бубахшед, то баҳри Арал мерасад, яъне то Самарқанд ва Бухоро меравад. Ва мардуми Бухоро обашонро аз Зарафшон мегиранд ва Самарқанд низ ҳамин тавр. Ва онҳо дар соҳили ин дарё дар кӯҳҳо зиндагӣ мекунанд. Аммо дар қулаи кӯҳҳо мардуми аҷиби меҳмоннавозро дидам. Ман аз деҳаҳо бо мошин мегузаштам ва дар деворҳои кӯча, яъне вақте шумо дар кӯча роҳ меравед, шеърҳое навишта шудаанд, ки агар ба арабӣ тарҷума кунем, мегӯянд: агар ту аз ин ҷо гузар кунӣ ва ба хонаи ман барои меҳмонӣ надароӣ, ман аз ту меранҷам. Бояд дароӣ ва ҳадди ақал як пиёла чой бинӯшӣ. офарин, онҳо меҳмонро дӯст медоранд. Яъне ин не чизе, балки як падида буд, як падидаи аҷибе. ман ин ваъзро дар беш аз як хона дидам. Бисёр аҷиб. хуб, мардуми мо аз ҳисси кунҷковӣ ба шахсе ки бо мо буд гуфтем: биёед бубинем ки оё онҳо дар ин кор самимиянд ё не. баъд мо ба яке аз хонаҳо даромадем ва дарро тақ-тақ кардем. ба назар мерасид ки мард дар хона набуд. зан баромад ва моро пешвоз гирифт ва гуфт: ин хонаи меҳмонон аст, марҳамат кунед. мо ба хона даромадем. хона ба услуби қадимии тоҷикӣ буд, яъне бо чӯб ва ғайра, яъне хонаи хеле зебо ба назар мерасид, ки 100-сола ё бештар аз он буд. ҳама чиз омода буд, дастархон омода буд, фақат бо чизе пӯшида шуда буд. мо рӯпӯшро бардоштем ва ҳама чиз ҳозир буд, хӯрок омода буд. баъд пас аз чанд муддат, шояд ним соат ё бештар, зане бо табақи гӯшт ва ғайра омад ва моро зиёфат кард. Бисёр аҷиб. ва мо боварӣ ҳосил кардем, ки ин расми мардуми он ҷост. яъне он чи ки дар деворҳо навишта шуда буд ҳақиқат аст. он фақат барои эълон не, балки Бале, барои бале, таҳқиқи бале. воқеӣ навиштааст, ки дохил шав ва чой бинӯш.